дар Тоҷикистон назарҳо ба натиҷаҳои интихоботи президентӣ дар Туркия яксон нест. Дар даври дуввуми интихоботи президентӣ Раҷаб Таyyip Эрдоғон 52,4 ва рақиби асосии ӯ Камол Қиличдороғлу 47,7% орои мардумро ба даст оварданд. ба назари Абдумалик Қодиров, таҳлилгари масоили минтақавӣ, бо пирӯзии дигарбораи Раҷаб Таyyip Эрдоғон дар муносибатҳои Тоҷикистону Туркия тағйироти ҷиддие нахоҳад шуд. Як хатаре вуҷуд дорад ки дар давраи ҳукмронии Эрдоғон созмони кишварҳои туркзабон хеле фаъолияти худаша зиёд кард ва хеле бақувват шуд ва ҳатто дар ҳамун муносибатҳои байни Тоҷикистону Қирғизистон, дар ин ҷанҷоли байни Тоҷикистону Қирғизистон, агарчанде ки рӯи рост набошад ҳам, вале бо он ки паҳподҳои худаша ба Қирғизистон фурӯхт ва онҳоро таълим дод, бо ҳамин роҳ Туркия нишон дод ки дар сурати бисёр тезу тунд шудани муносибот ва ҳатман ҷониби ҳамзабонои худаша мегирад ва бо ҳамин роҳ тавозуни қувваҳои дар минтақа ӯ тағйир медиҳад ки ин боиси таассуф аст. Воқеан ҳам ин хеле нигоҳ кунед, агар Абдумалик Қодиров бар ин назар аст ки дар кишварҳое ба мисли Туркия ки рӯ ба сохти диктатураанд, интихоботҳо шаффоф намегузаранд. Вале сиёсатшинос Сайфулло Сафаров интихоботи Туркияро демократӣ арзёбӣ намуд. Ба сабаби ин заминҷунбиҳо баъзе ҳолатҳои табиӣ дар Туркия мушкилиҳои зиёде барои ҷаноби Эрдоган ба вуҷуд омада буд ва мардум шубҳа доштанд ки шояд ғалаба накунад. Вале хушбахтона тавонистем ки он гуна интихоботеро бинем ки ба таври демократӣ ва бо ғалабаи Эрдоган анҷом ёфт. Ғалабаи Эрдоган барои Тоҷикистон аз кадом ҷиҳат хуб аст? Аз он ҷиҳат хуб аст ки солҳо боз мо бо онҳо ҳамкориҳои хуб дорем. баъзе коршиносон бовар доранд ки Раҷаб Таyyip Эрдоғон баъди ин пирӯзияш фаъолияти мухолифинро дар кишвараш маҳдудтар хоҳад кард. ба хусус барои Тоҷикистон бештар ҷиҳати мусбат дорад, зеро ки дар ин 20 соли охир миёни президентҳои ҳарду кишвар ҳамчун сардори давлат ва муқарраркунандаи стратегияи сиёсати дохилӣ ва хориҷӣ ва авлавиятҳои он ҳусни тафоҳум аст ва аслан ягон муаммою мушкилот вуҷуд надошт ва надорад. аммо аз нуқтаи назари сиёсати дохилӣ вақте ки 20 сол қаблан раҳбар буд ва боз ҳам раҳбариро ба зимма дорад, дар доираи суҳбатҳое ки дошт зимни дидору мулоқоташ бо интихобкунандаҳо шояд тадбирҳои фавқулода андеша ҷиҳати боз ҳам маҳдуд кардани фаъолияти оппозитсионӣ дар дохили кишвар ва ин хуб нест. дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар Тоҷикистон корбарон ба интихоботи президентӣ дар Туркия таваҷҷӯҳ доштанд. Коршиносон мегӯянд, дар бораи Эрдоғон ва сиёсати пешгирифтааш дар ҷомеаи Тоҷикистон назарҳо гуногунанд. албатта Тоҷикистон кишвари дунявӣ аст ва аз нуқтаи назари дунявият як қишри ҷомеаи тоҷик ба он иқдомоте ки Эрдоғон дар роҳи тарғиби арзишҳои исломӣ кӯшиш карда истодааст, ба ин иқдомоти он бо назари шубҳа менигаранд ва каме ҳам бошад як дар ин иқдомоти ӯ як хатаре мебинанд ба сохти дунявии Тоҷикистон. вале чун аксари мардуми Тоҷикистон мусалмон ҳастанд, онҳо бештар ба иқдомоте ки ба он қадамҳое ки Эрдоғон дар исломикунонии Туркия мегузорад бо як назари хайрхоҳона менигаранд. дар пайи эълони натиҷаҳои интихобот раҳбарони кишварҳои мухталиф аз ҷумла раисҷумҳури Тоҷикистон низ Раҷаб Таyyip Эрдоғонро барои пирӯзияш дар интихоботи президентӣ табрик намуд. Эрдоғон ки 69 сол дорад, дар 20 соли гузашта раҳбарии Туркияро дар мақоми нахуствазир ва раиси ҷумҳурӣ дар даст доштааст.
бо ин пирӯзиаш то соли 2028 дар қудрат хоҳад монд.